хона дар лаби дарёи Душанбе-инка ҷойгир мебошад. Бинед чӣ қадар манзараи зебо. Худи хона сехонагаи пурра, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ трезадурат проекти беҳтарин аст. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар лаби дарёи Душанбе-инка назди гардиши автоцентрда ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи моси 46 микрорайон, аз ин тараф бошад гардиш роҳ ба сӯи автоцентр ва корвонхонаи фурӯшимон дар манъ ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёре баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. худи хона сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 93 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. бино дар назди роҳи калон ҷойгир аст. трезаи хонаам роҳи калонро нигоҳ мекунад. 5 та треза дорад. проект ва планировкаи беҳтарин аст. хона фавран, яъне срочна фурӯхта мешавад бо нархи 699 000 сомонӣ, ки ин нарх савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. то боздид.